Рӯзҳои ахир иттилоъ дар бораи тавсеаи коронавирус ба мисли гузоришҳо дар бораи обу ҳаво аст, ки соат ба соат тағйир меёбад. Рӯзи панҷшанбе Канада хабар дод, ки ҳамсари сарвазири ин кишвар Софи Трюдо гирифтори коронавирус гардида, ба карантин фиристода шуд. Сарвазири Канада Ҷастин Трюдо ҳам 14 рӯзи оянда дар карантин хоҳад буд. Ҳамин гуна чандин вазир ва мансабдори баландпояи кишварҳои гуногуни олам гирифтори коронавирус ва ё бемории COVID-19 шудаанд. Дар як идда мамолики Аврупову Осиё ва Амрико дарс дар мактабҳо, донишгоҳҳо қатъ шудааст ва ё тавассути интернет идома дорад. Дар баъзе кишварҳои аврупоӣ шаҳру вилоятҳои комил дар ҳолати карантин қарор доранд ва ҳар гуна ҷамъомадҳову консертҳо ва мусобиқаҳои варзишӣ ба муҳлати номуайян ба таъхир гузошта шуданд. Дар Италия, ки беш аз ҳар кишвари дигари аврупоӣ ба сирояти коронавирус мувоҷеҳ мебошад, то соати 6-и шоми рӯзи панҷшанбе боз наздики 2250 ҳодисаи нави сирояти коронавирус ба қайд гирифта шуд ва шумори умумии гирифторон наздики 12 850 нафар шудааст. Дар ин кишвар беш аз 1000 нафар аз COVID-19 ба ҳалокат расидаанд. Сарвазири Италия Ҷузеппе Конти рӯзи чоршанбе эълон кард, ки тамоми фурӯшгоҳҳо, тарабхонаҳо, сартарошхонаҳо ва умуман тамоми бахши хусусӣ ҳаддал имкон коргаронашонро ба хона ҷавоб диҳанд. Сар аз рӯзи сешанбе ҳукумати Италия ба 60 миллион аҳолии ин кишвар дастур дод, ки танҳо дар ҳолати зарурӣ, харидани ғизо, аёдати табиб ва ё барои сайр баровардани ҳайвони хонагӣ аз манзилҳояшон берун шаванд. Сар аз 13 март Иёлоти Муттаҳидаи Амрико барои 30 рӯз вуруди шаҳрвандони 26 кишвари аврупоии маъруф бо номи минтақаи Шенгенро мутаваққиф кард. Коронавирус дар тани мушовири президенти Бразилия ташхис шуд. Ҳукумати Ҳиндустон бо ишора ба пандемия ё худ сирояти саросарии бемории COVID-19 эълон кард, ки тақдими раводиди сайёҳии сафар ба ин кишвар ба муҳлати номуайян мутаваққиф мешавад. Ҳамчунон виза ва ё раводидҳои дигар, ба истиснои раводиди дипломатӣ, Созмони Милал ва дигар муассисаҳои байналмилаливу ба истилоҳ визаҳои корӣ, то 15 апрел аз эътибор соқит мешаванд.